ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар як таоми шумост. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, наздики Масҷиди Нав. 4 сотиқ заминай, хона доошонага, 5 дар хона ҳаст. об ва светаш постоянно мебошад. документош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. беҳтарин ремонт кардагиан хонаро фавран фурӯхта мешавад. 6 та кондитсионер дорад, топли пол, подвал, канализатсияи шаҳрӣ, дулинаи об доранд. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 1 миллиону 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, аз номи канали мо гап занед, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. марҳамат, видеонаворро тамошо кунед.